мақсад ҳамяе ки ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯсторони Сомонаи Авто ТВ. Бардоро ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ як маротиба дигар хушомадед мегӯям шербачаҳо. Имрӯз 3 октябри соли 2024 навор кардам бари шумо. Навори имрӯзаон беҳад навори хуб мегзара. хонаҳо гирифтагием аз 120 000 сомонӣ сар мешавад то 600 000 сомониро ҳастай. тамошо кунед навори имрӯзаро бардоро. Агар ки шумо бихоҳед мисли ҳамин инсоно ма хона ёки мошин ёки замини шуморо дар реклама бигзорам, анами рақамҳои мо ҳай, ҳатман муроҷиат кунед. ягон молу маҳсулот дошта бошед, агар суратҳоша тариқи маълумотош равон кунед, дар навори оянда мегирам реклама гузориш мекунам бардоро. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. инак эълони якумон ай дӯстон, тамошо кунед. эълони якумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. бардорои Кӯлобӣ ҳамиҷа бошен, агар фаромӯш накунед лайкора. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 3 комнатагаи дӯстони азиз 5 сотиқ замин дорад. хулас нархша акамон 130 000 сомонӣ мега, боз муомила дорад. рақамош ба +9 90 сар мешавад 204 50 55 56. ҳам ватсап ҳам дастӣ марҳамат муроҷиат кунед. 3 хонага, 1 калидор, кухни дорад, баня дорад. беруни хонада 5 сотиқ замин, яъне свет ҳастай, об ҳаст доимӣ. ба қарибӣ мега, агар харидори аниқ биёя ай пеш бина хонара мега, соз савдо мекунам қатиш. даруни хона ҳамин хел чихел ки дар навор дидестен шумо, боз муомила мекунам касоне ки харидорам мега. марҳамат занг занен, муроҷиат кунем бардоро. ба эълони деимон мегзарем. инак эълони деимон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Зафар меган. бардоро масъалаи обу светш ман дилтон дур нарава. масъалаи обу светшш ҳала, яъне 4 хонага 8 сотиқай бардоро. 8 сотиқ 180 000 сомониш мега. боз аз номи канали ман ҳатман занг бизанед, муроҷиат кунед, шумода арзон мекунам. ета рақамош 902 26 59 и ватсапшай 005 99 03 04. и бардоро дастишай. пеши мазори махсуми санги Кулулада аз роҳи Калон 25 метр дур. бо ремонтҳои замонавии хона, яъне 4 дар хонаи бардоро, верандкаге, падвалш, ошхона, аловхона, навес, оғлам ҳастай. инаҷада навоша хитон тамошо кунем бардоро. 8 сотиқ замин. марҳамат занг занем бардоро, муроҷиат кунед ҳатман аз номи канали ман. ин навора бо ина марҳамат хитон тамошо кунед. ҳавлиш бад несте бардоро. кишодак хишрак мақсад метони ки агародкориам кунӣ, оғил дора, ҳамаи шарт шароиш барои зиндагӣ кардан ҳастай. не ки ҳавлиш стяжка нестай. ина марҳамат дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, чанд қайкитон истам хонаи арзона гирифтам, имрӯз пешкаши шумо кардистам. ин меҳнатҳои морам қадр кунед. ба эълони сеюмон мегзарем. инак эълони сеюм хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабуз бардоро. дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабуз
2 комнатага 3 сотиқ замин. Нархаш 160,000 сомонӣ 3 сотиқ замина. Ана рақамо 002 22 73 33 и дастишай дӯстон. Рақамои WhatsApp бошад 915 63 88 00 и WhatsApp шай. Хона дар пеши мактаба мега. Пешти хона магазин ҳастай, канишкаи таксиёам ҳастай дӯстон. Канишкаи таксиёам ҳаст. Хулас масъалаи об свет шуман проблема нестай. Мағоза ҳаст, мактаб ҳаст, аптека ҳаст. Ҳамаш қоидави конкретне. Харидорои конкретни боша мега биёя аз номи канали Авто ТВ ҳатман занг бизана мега. Бо ячиним чи сумша мегзарем. Марҳамат занг бизанед. Элони 4 монда мегзарем шербачо. Элони 4 мон хонаи фурӯшӣ дар ноҳия Рудаки. 4 комнатагай. Касоне ки мақсад сирох карден 4 комнатага бардора. Я сотиқа кӯчаи Истиқлол 3 бардора. Нархаш 179,000 сомонӣ, 1000 сомон кам 180 та. Рақамо 079 59 75 75. Дар ноҳия Рудаки, павроди фабрика, кӯчаи Истиқлол 3 ҳай бардора. 4 комнатага ҳоҷатхона дора, ванна ҳамаш ҳаст, дар назди мактаб, балниса, масҷид ҳамаш ҳастай. Хулоси гап аз мости 46 то дари хонара 6 километр маршрутка то дари хонара ҳастай. Ина марҳамат бардоро бо читон мефура. Агар ки маҳқултон боша, барен хонара аз наздик бибинен, бо ҳами қашан боша буд забор гиртагай. На марҳамат желантона бинем истон. Элони 5 монда. Бардораи ғариб элони 5 монда мегзарем. Касоне ки аз шаҳри Кӯлобен ҳозир дар ғариб бошан агар и элоном баҳри шумай. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 3 комнатага 5 сотиқ. Инами Галбоғ дай бардоро. Дар Галбоғай нархш 155,000 сомонӣ боз муомила. Рақамош ба +990 985 68 58 48. Хона фурӯшӣ дар Гулбоғ 5 сотиқ ҳавлӣ иборат аст. Масъалаи об свет ман проблема нестай. Наздикишта мактабам ҳаст, мағозам ҳаст. Хулас ҳамаш конкретни. Харидор агар бошӣ мега шербача биё хонара хад аз наздик бибин. Дарвоза ҳаст, хулас 4 тарафаш маҳкам. Ина бо чит мефура бардор. Агар ки мақбул боша занг бизан. Хона ремонташ 100% пирра кардагӣ неста. Айни ҳол хая чиним чи бо. Мебинем масъалаша. Шашм элон мон дӯстон. Элони 6 мон хонаи фурӯшӣ дар Бохтар, яъне ки ин бардор дар Бохтар сексия ҳай. Сексия ҳай. Як комнатага дар якм этаж. Ты намерай ки сеюм чорум ки зону дард кна. Дар якм этаж 27 метри квадратӣ. Нархш 179,000 сомонӣ ишани. Рақамо +990 қайсар мешана 917 83 82 87 дӯстон. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ бо арзон мешава. Дом қариб буд кайга мега, як ошёна ҳамагӣ. Хона қариб буд чидагай. Як хонага 3 ба 3.5 да ҳамхели кухниам ҳастай. Ҳамхели кухни дора алоҳида. Чизе ки дидесте бардора дар ҳамин навор ҳамин хелай. Марҳамат занг бизанен, ҳатман аз номи канали ман бо шумода ягон смегира арзонтон мекуна. Элони 7 мон дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва меҳмонон, касоне ки нав охмаген и элон баҳри шумай. Хонаи фурӯшӣ дар Истиқлол 1 комнатагай, 1 этаждаи ишан. 19 метри квадратӣ ҳамагӣ 120,000 сомониш мега бардоро. Сексия 120,000 сомонӣ дар Истиқлол. Хулас рақамои якамон +990 929 01 19 98. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ марҳамат муроҷиат кунед. Масъалаи об свет умуман проблема нестай. Хулоси гап шарт шароитш барои зиндагӣ кардан муҳайё ҳай хонара ва нашам бад набудаст. Ина марҳамат агар махултон бошад документум мега 100% ждат дорем фақат клиенти конкретнира. Конкретни харидор бошен занг бизанед дӯстон. Элони 8 мон да инак. Элони 8 мон хонаи фурӯшӣ дар Гулистон. Қайроқум мегам дӯстони азиз, ишам 1 комнатагай дар 1 этаж. 46 метри квадратӣ. Нархш 155,000 сомонӣ. Рақамош
плюс 990 929 90 1308 ҳам ватсап ҳам дастӣ. Срочно фурӯхта мешавад, мега як комнатага квартира дар Гулистон, яъне ки қайроқуми имрӯзамон. Адресиш кӯчаи Рӯдаки 2. Ремонт надора хона. Состояниш ҳамин. Агар ки маъқултон боша бардоро бихоҳед, касоне ки аз ҳамин Гулистонай бирен аввал хонара бибинен аз наздик, баъд муомила кунед дӯстон. Марҳамат, ҷелантона бибинед. Инак ба эълони наҳамон мегзарем шербачӯ. Эълони наҳамон хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Қасри Арбоб меган 3 комнатагай, не ки ин хона ба ҳамин пули худаш росия арзанда. 3 комнатага дар якум этаж, ҳамагӣ 84 метри квадрати. 84 метри квадрати, нархиш 310 000 сомонӣ. Рақамаш ба плюс 990 558 44 06 00 бардоро. ҳам ватсап ҳам дастӣ. Қасри Арбоб и дом 3 этажа, яъне советский дом дар якум этажай 3 комнатага квартира. маълумотҳои дигарша мега мақсад касе ки харидор боша биёя аз пеш гап занем, боз муомила кунем. Тариқи телефонӣ метавонем ки суҳбат кунем бардоро. Фанашам баднабдаст. Марҳамат, агар маъқултон боша шелантона бибинед. ба эълони даҳумон мегзарем. Эълони даҳумон хонаи фурӯшӣ боз дар Рӯдаки. 2 комнатагай 2 сотиқ замин. 2 комнатагай 2 сотиқ замин. Рӯдаки пеши мошинбозори нав. Нархиш 240 000 сомонӣ. Нарха мега ҳавои бадам намондем. Ба нархи навои худаш арзанда. Хулас рақамон 918 35 01 95 дӯстон. ҳам ватсап ҳам дастӣ. рӯбарӯи мошинбозори нав, обу свет дора. Хулас ҳуҷҷатош 100%. кухни ҳаммом дохилишда, туалет берунишда, лаби роҳи калонда қарор дорад. хона ба газоблок сохтагиай. фикр накунед ки дар зимистон ханак мешавад. ба семенблокай, ба семенблок нестай. хулас ҳавлиш стяжка гирифтагӣ, шарт шароиш барои зиндагӣ кардан. марҳамат, харидоро бошед. агар 240 мега бо муомила кунед. эълони 11-мон да мегзарем дӯстон. эълони 11-мон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ки дар аввали навор ба шумо гуфтам, аз ҳама хонаи қиматтарин гирифтагион ҳамяй 600 000 сомонӣ. шаҳри Душанбе назди бозори Меҳргон дӯстон. 3 сотиқ 4 дар хона. хулас 600 000 сомонӣ. рақамо 871 24 50 50. ҳам ватсап ҳам дастӣ. спални хонашам бад нест. хонаҳо 2 таш 5 ба 5 ҳастай. 5 ба 5, 3 ба 5 ва 4 ба 4. ҳоҷатхона, ҳаммомаш, ошхонаш дам дарунай. хона аз 2 корпус иборатад. бо баъзе чизу чораш фурӯхта мешавад, бо арзон ҳам мешавад бардоро. яъне ки хона срочно фурӯшиай. марҳамат, агар ки ҷелентон боша 3 сотиқ даст 4 дар хона. 600 000 сомонӣ. агар зуртон бараса муроҷиат кунед. ба эълони 12-мон мегзарем. эълони 12-мон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Телмон, деҳаи Итоқ. нархиш 500 000 сомониш мега акамон. боз муомила кунед аз номи канали ман. 6 хонагай ҳамагӣ 5,8 сотиқ замин дорад. ватсапи асосиш 97 37 11 05. и ватсапи асосиш да плюс 7 ватсап дора. хулас 94 386 61 94. и идан ватсап ҳаста. тарафи Телмон, пеши Сешанбе бозор. 2 этажа проектша мега Айрасия бурдагӣ. хулас 3 комната дар 2 этаж, 2 комната дар 1 этаж, коридор душевой дар 2 этаж и погреб 6 метр дарозӣ, чуқуриш 1 метр бардоро, паҳмиш 10 и монтаж ҳамаш мега кардагиай. симошам ҳатто мега аз Россия роҳӣ кардагим. автоматош тайёр. ҳамаш Айрасия роҳӣ кардам. хулас
ин параи хонада якта меҳмонхона ҳастай падвал қатӣ. Падвалаш 850 дарозияш, паҳмиш 3 метре бардоро, чиқриш 2 метр. Пеши хона стияшка кааги ҳамаш чоткай. Стойкои чойловша мега часпандагӣ. марҳамат, агар маъқултон боша ҳамаи хонаҳои мондагимон ҳатман занг бизанед. дӯстони азиз, дар ҳаминҷа дар охири навор мегзарем, яъне ки навормон тамом мешавад дар ҳаминҷа. агар ки шумо ҳам бихоҳед хонаотона ё ки мошин ё ки заминотона дар реклама бигзорам, марҳамат, рақамҳои мо ҳай, ба мо суратошу таърихи маълумотош равон кунен. дар навори баъдӣ метавонед ки мисли ҳамаи инсонҳо реклама гузорӣ кунам. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, навори моро тамошо кунед бародаро. то наворҳои оянда, худованд ёру мададгортон боша. паноҳтон ба худо.